Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Ва дӯстон, пеш аз оғози навор ба шумо тавсия медиҳем ки ба канали мо обуна шавед. ин кор на он қадар вақти зиёди шуморо мегирад, аммо барои мо илҳом мебахшад ки боз ҳам наворҳои беҳтаринро пешкаши шумо кунем. Ташаккур дӯстон. Акнун боша биёед наворро оғоз мекунем. аллакай шаби 4 декабр дар Санкт-Петербург турнири ACA 133 баргузор мегардад, ки дар он яке аз варзигарони сахти тоҷик Мамур Гург Ҳамдамов баромад хоҳад кард. Варзигари тоҷик Мамур Ҳамдамов бо рекорди 10-2 дар қафас бо варзигари қирғиз Тилек Машрапов бо рекорди 10-5 вохоҳад хӯрд. муҳориба дар вазни нимёна, яъне 77 кг баргузор мегардад. хотиррасон мекунем ки Мамур охирон маротиба ба қафас рӯзи 19 сентябри соли 2020 баромада бар зидди Георгий Кичикин муҳориба гузаронида буд ва мутаассифона дар ҳамон муҳориба ғалабаро бо қарори доваро аз даст дода буд. рақиби ӯ Тилек Машрапов боша охирон муҳорибаи худро рӯзи 29 июни соли 2021 зидди Али Багов гузаронида дар сеюм раунд бо тариқи сабмишн шикаст хӯрда буд. дӯстон, ҳам Мамур ва ҳам Тилек ҷангварони хеле сахтанд ва акнун рӯзи 4 декабр онҳо беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. мо ба Мамур ғалабаи дурахшон ва асос беосеб орзумандем. шаби гузашта чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук ва роҳбари ташкилоти Eagle FC Ҳабиб Нурмагомедов интервюи калон дод ва аз нақшаҳои калони худ хабар дод, ки ин нақшаҳои Ҳабиб бо ду чемпиони тоҷик Фаридун Одилов ва Самандар Муродов алоқамандӣ дорад. ҳозир мо ба шумо ҷойҳои асосии ин интервюи Нурмагомедовро пешкаш мекунем. рӯзи 10 декабр мо дар Москва турнири калони Eagle FC мегузаронем. охирон турнири сол ва баъд мо дар Амрико турнир мегузаронем. охири моҳи январ дар Майами турнири хеле калон мешавад, ки дар он 3 ё 4 ситораи калон баромад мекунанд. мо бо онҳо шартнома бастем, аммо ҳозир номи онҳоро номбар карда наметонам. рӯзи 15 декабр ма дар Майами пресс-конференсияи калон мегузаронам. дар он ҷо ма ва ҷангвароне ки охири моҳи январ дар ҷангҳои асосӣ ва дуюм ҷанги асосӣ меҷанганд иштирок мекунем. соли 2022 барои мо соли хеле бузург хоҳад шуд. мо нақша дорем ки бо тақрибан 50 ҷангвар шартнома бандем. ҷангварон аз тамоми рӯи ҷаҳон, ҷангварони ҷавон, ситораҳои пешинаи Bellator ва UFC ва дигарон. турнирҳои калон мешавад ва баъзе ин турнирҳо дар Майами мегузарад. Ҳабиб, Амрико макони хеле гарон аст. барои чӣ қарори ба ин ҷо омаданро баровардӣ? агар ки ту дар ММА боло рафтан хоҳӣ, пас ту бояд ки ба Амрико равӣ, ҳамчун ҷангвар ва ҳамчун ташкилот. агар ки ту ба ин бозор набароӣ, пас ту ягон вақт як каси ҷиддӣ намешавӣ, ту ягон вақт беҳтарин намешавӣ. турнирҳое ки дар Русия ва СНГ мешава шабакаҳои маҳаллӣ нишон медиҳанд. тамошобинон аз тамоми рӯи ҷаҳон боша метавонанд ин турнирҳоро бо тариқи приложени Flixcast тамошо кунанд. ту ба монанди Дана Вайт кор мекунӣ, яъне ба саҳна баромада ба ҷангварҳо муҳорибаи рӯбарӯ ташкил мекунӣ? шояд. ман турнирҳоро мегузаронам, дар турнирҳо иштирок мекунам, ҳамаи корро ба монанди Дана мекунам, аммо ба монанди ӯ кал намемонам. ман мӯи сар дорам, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, аз ин ҷо мо чӣ фаҳмидем? якум ин ки Ҳабиб дар Амрико турнир мегузаронад ва ҷангварони ӯро акнун на танҳо дар СНГ ва Русия мешиносанд, балки тамоми дунё муҳорибаҳои онҳоро тамошо мекунанд. ва ин барои ҷангварони ташкилоти Eagle FC шанси хеле калон аст, чунки онҳо ба монанди ҷангварони Bellator ва UFC хеле машҳур шуда метавонанд. дуюм ин ки Eagle FC бо роҳбарии худи Ҳабиб дар ҳақиқат дар топ 5 беҳтарин ташкилотҳои ҷаҳон даромада метавонад ва ин боз як имконияти дигар барои ҷангварони ин ташкилот аст. сеюм ин ки Ҳабиб бо ситораҳои пешинаи UFC ва Bellator шартнома мебандад. ва дӯстон, мисол мегирем, Самандар Муродов зидди Энтони Петтис, ситораи пешина ва чемпиони пешинаи UFC зидди ситора ва чемпиони ҳозираи Eagle FC. ин мисол аст дӯстон, ба ҷои Петтис любой ҷангвари машҳури дигарро монда мешавад. тасаввур кунем ки Самандар Петтис ё дигар ситораро мезанад, пас ӯ дарҳол ситораи калон мешавад. ӯро аз тамоми ҷаҳон мешиносанд ва мухлисӣ мекунанд. барои ҳамин дӯстон фикр мекунам ки моро дар соли 2022 беҳтарин муҳорибаҳо ва беҳтарин хабарҳо интизоранд. ҳамчунин Ҳабиб Нурмагомедов ваъдаи пинҳонии додаи UFC-ро ба Ислам Махачев ошкор кард. фикри ман
ислам ва Бенейл аз Дастин Порье ва Джастин Гейджи дида бақувваттаранд. мо бояд машҳур будани Дастин ва Гейджиро эҳтиром кунем, аммо ҳамчун ҷанговар ислам ва Дариюш сахттаранд. ин муҳориба бешубҳа муҳорибаи довталабӣ аст. UFC худашон ба ислам ин чизро гуфтанд ки касе ки ғолиб шава барои камарбанд меҷангад ва ма барои шумо хабари пинҳонӣ дорам. UFC ба ислам 2 бонус ваъда доданд. гуфтанд агар ки ту Дариюшро фавран шикаст диҳӣ, пас мо ба ту 2 бонус медиҳем, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон хотиррасон мекунем ки дар UFC як бонус $50,000 аст, 2 бонус $100,000. масалан ҷангвар метавонад ки дар як муҳориба $50,000 бонус барои беҳтарин муҳорибаи шом ва боз $50,000 бонус барои беҳтарин сабмишн ё нокаути шом ба даст биёрад. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидоатонро нависед, дар канал обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.